ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадарон Opel Zafira аст ки соли бароишаш 2001 сол. бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр простой, коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин мега як 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, контейнер дорад, кор мекунад. обогрев сидени ҳаст, ду дари пеши электропакет, 4 та диска, балонош 80%, салон тоза. мошин мега дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад ки мошина мегад садошона сумакура мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе айниҳо бародарон нархаш 46000 сомония ки нашуд арзон кардан. ягон чи гуфтагӣ нест кадом то мехарӣ. хайр, дигар маълумотро мегирем. мумкин ки дар назди капоти мошин бо савдо ва муомила шавад. дӯстон, агар шумо хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки маълумоти пурӯши қатъи суръатош дар номерои имо ба рой кунед. мо фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадарон Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1994 сол аст. бензин газ мегад ҳардаш аст, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр простой, коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад 4 та балон мегад среди нормал мегад, самбуфер, мактафони оригинал мегад дорад. яъне ки мошин мегад салон тоза, мактафонамаш қоидави радной краска сафед, нашо танировка, ягон чи гуфтагӣ нест. мотораш мегад беҳтарин, ягон расход надорад ки срочно мега мефурӯшем. мошин дар ноҳияи восӣ айни ҳол қарор дорад. нархаш 13000 сомония ки боз мегад камтар дига муомила ва савдо мекунем. мегад дар назди капоти мошин срочно сум дар кора бардорон. ба кадоми шумо хел Nexia арзон ки лозим бошад, марамат рақамошон аст, метавонед ки аз ами рақамошон пурра карда дига маълумот чагирем. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш ки фақат ами лайкото намудан гирем ва силка видеонавори моро дар имо ба васатон подписа кунед. чӣ мошине ки ба шумо лозима нависед. албатта мо дар видеои оянда мошини гуфтаги шуморо яъне ки пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадарон Opel Vectra аст ки чӣ хеле шумо дар комментари хоҳиш кардем ки Opel Vectra монем, яъне ки сайзтани хуб ва арзон шуда баҳри шумо омода кардем бадарон. соли бароишаш 1994 сол аст. судишвориш мегад бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр мегад соҳибшон, коробкаш механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балони 70%, салон тоза, мактафон, яъне ки мошин мегад электропакет ҳамаш 100% мегад срочно сум дар кора мошина мефурӯшад. яъне ки мошин радной краска савза кай бардорон. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 18000 сомония бардорон ки нашод арзон кардан дар назди капоти мошин муомила мешавад. беҳуда занг назанам, мега хоҳиш карда фақат одамони харидор биен мошина аз пеш бинем, мега баъд савдо ва муомилаша мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадарон Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи простой, соли бароишаш 1994 сол аст. бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балони 80%, салон тоза, радной краска, ягон расход надорад. мега мошина мегири фақат ҳай мекунӣ, дар пеши электропакет, салон тоза ки дӯстони азиз полни худ ҳай мекунӣ, яъне ки чордор ҳамаш электропакет бардорон. мошина мега ба объемни алиш мекунем, мега болоиш сум метем. мега кадоме ки ам хали сечкаҳои объемни дорам, мега болоиш сум метем, алишам мекунем, яъне кадоме ки мехарад наличи мегад арзон мешавад. мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ айни ҳол қарор дорад. нархаш 33000 сомония сум кати мегад бо арзон ва муомилаи хуб мекунем. мошин дуруни ами шаҳр дагаштага бардорон. марамат хай рақамош аст, дигар маълумот пураша аз рақамошон гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадарон бояд тайга аст Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1995 сол аст. дӯстон нагуфтанд ки южнокорейская яъне ки узбекия ё ки
мисол германская иша гуфтагӣ нестам, барое ки бисёр бардор мегӯяд ки ҳамешаам бигӯен, моно барое ки мода намегӯянд, мумкин иша аз худашон мепурсем. ҳардуш мега бензин газаш кор мекунад, 95 сол аст. Объем мотораш 1.5 литри простой, коробкаш механик аст. Мошин мега 4 та диска дорад, 4 та балонаи 60%, салоншам нормалия. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор ки номерош транзит мошин 100% мега хай дар ҳамин нархаш арзанда. мошин дар дунёи кони будам айни ҳол қарор дорад. нархаш 11000 сомония ки боз мегад ҳамирам камтар дига савдо ва муомила мекунем ки мошин мегад чанд қай ки дасти як одам гаштага бардорум. Дигар маълумотои пурра телефон кади марама. мошини фурӯши навбати аст бардорон Hyundai Starex аст ки мошини мусофиркаш, фақат ки шумо хоҳиш мекунед ки Hyundai Starex мондан гирен. дӯстони азиз, баъри шумо ҳар як видео мода пешкаш мекунем ки ба мо пешкаш мекунам, мо пешкаши шумо мекунем бардорон. хоб соли барояш 2000 сола мега, дизел мега, сӯзи фурӯш мега, объем мотораш 1.8 литр мега соҳибшон. коробкаш механик аст, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та дискаҳои худаш аст, 4 та балонаи, яъне ки средни як 50% болотарак сӯни азиз ки магнитофон, салоншам нормалия. мошин мега дар ҳолати кория мега, камбудиша дамо гуфтагӣ нест бардорон. хай кадом то ки мехарем бо занг мезанем мегӯем ки хай чӣ камбудра чанд қа арзон мешавад. мошин дар шаҳри душанбе нархаш 21000 сомония ки дига маълумотои пурра ё ки савдош мега дар назди капот мекунем, срочно сум дар кураем. марҳала рақамоша дига маълумотои пурра аз соҳиби мошин. мошини фурӯши навбати аст бардорон ВАЗ 21012 аст ки мошини, яъне ки молодёжни ВАЗ 21012 соли барояшаш 2002 солае ки бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой. коробкаш механик аст, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та дискаҳои простой, яъне ки салоншам хай миёна, радной краска сафед. мошин мега дар ҳолати миёнаи, яъне ки техникия, яъне ки 100% дар ҳолати кория бардорам. мошин дар шаҳри ваҳдат айни ҳол қарор дорад. нархаш 10000 сомония ки боз мегад ҳамирам савдо мекунем мега, срочно сум дар кура мега, мошина фурӯш намудем, бо савдо дора мега, соҳиб бош. дӯстон, ба кадоми шумо хеле ВАЗ 21012 ки розӣ бошад, марҳамат. 2002 сол 10000 сомонӣ савдо ҳам мешавад. марҳамат. рақамошо дар поини видео дига маълумот чагирен. аз шумо хоҳиш ки лайка ва обуна шуданро фаромӯш накунед. меҳнатҳои мо барои шумо. мошини фурӯши навбати аст бардорон Opel Astra F аст ки дар кузофи хетчбек, соли барояшаш 1997 сол аст бардорон ки сайзтани беҳтарина ки почти ранги вагони мега, як даст гаштага хай бо ани када мегирен. мошин бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та балона, яъне ки соз, яъне ки 70% 60% гидета, калпакои худаш, салонш тоза, радной краска немхе, шампански немхели света, салон тоза, магнитофон, ҳама чизои радноиша мега. мошин мега тоза, расход надорад, срочно мефурӯшем. мошин дар шаҳри Истаравшан қарор дорад. нархаш 31000 сомония ки дӯстон, дар ҳамҷаш аниқ кунем ки нархша арзон кадаша ягон чӣ гуфтагӣ нест бардорон, яъне ки нашуд арзон ягон маълумот додагӣ нест. 31000 сомония мега, мумкин ки дар назди капот хай савдо кунанд. мошин мега беҳади бад тозае ки расход надорад. хай кадоми то ки маъқул када бошад, марҳамат, дига маълумотша аз рақамошон гирем. мошини фурӯши навбати аст бардорон бояд тега аст ВАЗ 21012 аст ки молодёжни бадай соли барояшаш 2005 сол аст. бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска дорад, 4 та балонаи 60%, салонш тоза, магнитофон, радной краска хел сервиста ки мошин мегад, яъне ки 100% мега бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. ҳуҷҷатам, яъне ки мега буд шидага дӯстон азиз, хай моторш мега нав аст, салонш тоза, ягон расходша гуфтагӣ нест. конкретна одам мега занг зана мега харидор бошад, хай бо аз пеши мошин бо муомила мекунем. мошин дар шаҳри душанбе нархаш 12000 сомония бардорон. дӯстоне ки ам хали ВАЗ 21012 бисёри баъд дар комментария хоҳиш мекарданд ки ам хали молодёж нимони бардорон азиз, ина пешниҳод шуд ки мо баҳри шумо омода кардем. ина мошинчара рафта аз пеш бинем ва савдо кунем ки 2005 сол аст. бо темболи ки сайзтани хуб аст. дӯстон, хоҳиш мо мекунем ки лайка фаромӯш накунед ва силкаи видеонавори моро дар имо ватсаптон позиция кунед. мошини фурӯши навбати аст бардорон ВАЗ 2106 молодёжни аст ки свети сафед, соли барояшаш 1999 сол аст. бензини холия мега, газ надора мегад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балонаи средни, 4 та дискаҳои худаш. мошин мега айҷош заводид мешава мега, ягон камбудиша гуфтагӣ нест мега,
техпаспорт, ҳамаи чизҳои радноиш мегӯяд, яъне ки документош ҳастае. Срочно мегӯяд сум дар кора мошина мегӯяд бо нархи арзон када мефурӯшем. Мошин дар территорияи Душанбе Баҳдрон, яъне ки бо аниқ мекунем, дар нархаш 10,000 сомонияе. ҷои сумгирӣ ва муомилаш мегӯяд дар назди капоти мошин, кадоме ки мехарад биёяд мошина аз пеш бинад ва савдо мекунем. Мошин мегӯяд аз ҷош мегӯяд заводид мешавад 100%, ягон камбудиша нагуфтанд. Дӯстони азиз, марҳамат дӯстоне ки амхали ваз 2106, яъне ки хоҳиш кардан аз мо ина баҳри шумо омода кардем, яъне ки арзон марҳамат дига маълумотша аз соҳибашон гирем. мошини фурӯшии навбатия саҳиби Баҳдрон Mercedes-Benz C-класс кисечка соли барои 1998 сол астае. Бензини холия мега соҳибшон газ надора, объем мотораш 1.8 литра, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега 4 та диска, 4 та балонаи 70%, салон тоза, мошин мега беҳтарина, ягон расходча нагуфта ки ҳамаш радной аз худаш, салон тоза, электропакет ҳамаш 100%. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. Нархаш 50,000 сомония ки дигар маълумотҳои пурра ё ки дар ҳамин WhatsApp, дар ҳамин номер мега WhatsApp пайваст дорем, ё ки дар WhatsApp нависем, ё ки занг зана мега хай маслиҳат мекунем. 50,000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе Баҳдрон, яъне ки боз муомила мешавад. Дар Москва мега агар мошин боша мега алишам мекунем, дӯстон ки дар Москва агар мошинам дошта бошем, вариантҳои алишам дорад, дигаша маслиҳат мекунем мега телефон ё ки бо WhatsApp катем. марҳамат, хай бо дига маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатия саҳиби Баҳдрон бо тагаса Mercedes-Benz C-класс кисечкаи простои соли барои 1994 сол астае. Бензин газ ҳардаш мегӯяд кор мекунад, объем мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега 100% мега 4 та диска дорад, 4 та балонаи миёна средни, яъне ки 60-70%, салонош тоза аст, магнитофон, яъне ки мошин мега ягон расходча нагуфта, яъне ки ҳами камтара мега краскаш мега дар офтоб, камтара мега хеле лакш безеб шуда аст. дӯстони азиз, хай хоҳен айсар мекунем, нахоҳен, яъне ки ҳами хеле ҳай мекунем мегардем, ҳами хай лакш мега безеба, дига ҳамаҷош 100% мега ягон расходча нагуфтиян. хай бо дига маълумотча мегирем. мошин дар шаҳри Кулобаи айни ҳол нархаш 35,000 сомония ки боз мега савдо ва муомилаи хуби бародорӣ ва дӯстӣ мекунем мега дар назди капоти мошин мега сум дар кора. диска писка ҳамаш, яъне ки маълуҷ ай худаш рамашка, марҳамат дига маълумотча аз рақамҳои поён буда. дӯстони азиз, худтон занг зада гирем. дӯстон, агар шумо хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, гов мол ягон техника, ягон чиз агар барои реклама кардан дошта бошед, метавонед ки суратҳои оригиналша, қати маълумотҳои пурраш, яъне ки нарх, наву номери телефонтон дар номери имо васаби муроя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. ин бо 12 мошини фурӯши мо пешкаштон кардем, яъне ки то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.